25 июл дар Бозиҳои Олимпии Токио 2020 ду узви тими Олимпии Тоҷикистон Баҳодур Усмонов ва Шаббос Неъматуллоев дар мусобиқаи бокс муҳориба карданд. Баҳодур Усмонов дар вазни 63 кг муқобили варзишгар аз Доминикан Леонел Сантос Нунез ба майдон баромада бо ҳисоби 5-0 пирӯз шуд. Акнун ӯ дар якашфинал бо ғолиби ҷуфти Чинзогир Баатарсух аз Муғулистон ва Элнур Абдураҳимов аз Узбекистон во мехӯрад. Шаббос Неъматуллоев бошад дар вазни 81 кг бо варзишгари Чин Даксиан Ченг муҳориба карда бо ҳисоби 0-4 шикаст хӯрд ва аз ҳаққи идомаи рақобатҳо маҳрум гардид. Муждани сеюм дар ҳайати тими Олимпии Тоҷикистон Сиёвуш Зуҳуров писари Бег Сабур раиси хадамоти алоқаи кишвар рӯзи 29 июл дар вазни беш аз 91 кг қувваозмоиро аз давраи якашниҳоӣ бо рақобат бо Мурод Алиев аз Фаронса шурӯъ мекунад. Рӯзи 26 июл гоштингирони тоҷик ба сабқат сар мекунанд. Дар ин рӯз Сомон Маҳмадбеков дар мусобиқаи гӯштини дзюдо вазни 73 кг ба рақобат шурӯъ мекунад. оғози мусобиқа соати 7:00 бо вақти душанбе, қувваозмоҳои финалӣ бошад соати 13:00 шурӯъ мегарданд. Сомон Маҳмадбеков дар даври аввал бо Аҳмад Аликай аз тими паноҳандагон рақобат мекунад. бино ба иттилои шуъраи варзишии радиои озодӣ Нарзулло Латиф дар раддабандии ҷаҳон Сомон дар зинаи 16 ва Аҳмад дар зинаи 251 қарор доранд. дар ин вазн ҳамагӣ 36 нафар номнавӣ шуданд. Акмал Муродов 27 июл, Комроншоҳ Устопириён 28 июл ва Темур Раҳимов 30 июл вориди рақобат мешаванд. дар намуди дигар шиноварӣ ба масофаи 50 метр бо тарзи озод Анастасия Тюрина ва Олимҷон Ишонов 30 июл ба рақобат мепардозанд. Элдар Аҳмадиев оид ба варзиши сабук дар давидан ба масофаи 100 метр миёни мардон рӯзи 31 июл рақобат хоҳад кард.